аз ҳама мавзеи серодам дар шаҳри екатеринбург маркази яклопфурӯшии маҳсулоти кишоварзӣ ба шумор рафта, ҳамарӯза ҳазорҳо нафар бо мақсади хариду фурӯш вориди ин макони савдо мегарданд. ба хотири таъмини хизматрасонии маишӣ ба мизоҷону тоҷирон 6 ошхонаи миллӣ дар ин ҷо амал мекунад, ки миёни онҳо ошхонаи покиза калонтарин ва фаъолияташам ба таври зарурӣ роҳандозӣ шудааст. бояд якдилӣ бошад, муттаҳидӣ бояд бошад. мо бояд дар ин ҷо кор кунем, равем ватани худро обод кунем. асосаш бояд ҳамин бошад. бинед ки дар Хитой мебиён ин ҷо кор мекунанд, меран Хитой обод мекунанд. ин хеле тоҷикҳо бисёр ҳастанд. мо хусусан тарафдорӣ мекунем ҳамин бародара, ки имрӯз кафеи миллии тоҷикиро, хӯрокҳои миллии тоҷикиро дар ин ҷо ҷорӣ кардааст. ба иттилои сарошпази ошхона ҳамватани бурунмарзии мо Аловиддин Солиев, талабот дар ин нуқтаи маишӣ ба оши палови миллӣ зиёдтар аст. ӯ мегӯяд равғану биринҷи алосифатро вобаста ба имконият бештари вақт аз ҷумҳурии Тоҷикистон ворид намуда, хӯроки маъмули тоҷиконаро омода мегардонем ва хоҳиши мизоҷон низ дар ин самт пайваста ба назар гирифта мешавад. дар ҳамин чорум баъзи Свердловския област ягон ошхонаи табдил набуд. мана як сол мобайни як сол худо ба шукр ошхонаи миллии тоҷикия бачаҳо кушодиям. худо ба шукр мекунем ки мо ҳамиҷо омода афғотҳои миллия пайдо мекунем. ҳар вақте ки мехоҳем ҳамин афғотҳои миллии мо ҳаст. худо ба шукр нонҳое ки модари мо мекарданд дар қишлоқа дар ҳамиҷа мо мебинем. куҷое ки тоҷикои мо ҳастанд сарбаланд, тоҷ бар сар доранд, мо фахр мекунем ки мо тоҷик ҳастем. ошхонаи покиза як сол қабл бо тағйир додани намудҳои хӯрок ба кор шурӯъ намуда то имрӯз фаъолият карда истодааст. дар ин ҷо ҷамъ 20 нафар ба кор ҷалб шуда ба мизоҷон ҳамарӯза хизматрасонӣ менамоянд. аксари мизоҷони ин нуқта шаҳрвандони дигар кишварҳо мебошанд. Я гражданин Казахстана. Спасибо вот этому кафе. Мы всегда заходим. У них очень вкусная еда, плов, манты, все домашние, хорошие, свежие. Говядина, мясо, баранина. Очень вкусно здесь готовят. Мы рады, довольны, всегда мы рады им за это кафе. Я лично сам с Казахстана живу, в Туркестане, город Чимкентская область. Очень мы довольны на этот кафе. яке аз самтҳои фаъолияти ҳамватанони мо дар шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия таъсиси нуқтаҳои хизматрасонии маишӣ ба ҳисоб меравад, ки онҳо ба ин восита ҳам даромади хуб ба даст меоранду ҳам таомҳои миллии тоҷиконаро ба сокинон ва меҳмонони ин кишвар муаррифӣ менамоянд. хушбахтона имрӯз барои 90% халқиятое ки дар минтақаҳои Федератсияи Россия кору фаъолият доранд, лаззати таомҳои тоҷикӣ ошно аст. дар ошхонаи миллии тоҷикии шаҳри Екатеринбург низ ба гуфтаи Аловиддин Солиев дар як рӯз ҳисоби миёна ба 400-600 нафар хизмат расонда мешавад, ки дар байни онҳо шаҳрвандони дигар давлатҳо низ хеле зиёданд. Абубакр Шарифӣ, Ҳабибуллои Хушвақт, шаҳри Екатеринбург, ҷаҳоннамо.